дастурамали либосҳои тавсиявӣ барои занону духтарон дар ана ҳамин шакл аст. Вазнин аст китоб, вале бо сифати хеле олӣ нашр шудааст ва аз 367 саҳифа иборат аст. Дар китоб занону духтарони хеле зиёд бо либосҳои мухталиф, шурӯъ аз пироҳани арӯсӣ то либос барои сайругашт ва рӯзҳои таътил тасвир ёфтаанд. дар баробари либосҳои миллӣ дар ин китоб барои занону духтарон либоси аврупоӣ ҳам тавсия дода шудааст, аммо бо чанд шарт. дарозии доман ё юбка бояд аз 15-20 сантиметр поинтар аз зону бошад. кушодии курта ҳам бояд ба андозае бошад ки ҷойҳои барҷастаи бадан намоён нашавад. дар китоб ҳамчунин андозаи пешу қафо ва остини куртаҳо барои занон ҳам муайян шудааст. тарзи бастани рӯймол ҳам дар ин китоб мушаххас аст. рӯймол бояд тавре баста шавад ки рӯй ва гардан барои ҳаворасӣ кушода бошад. либосҳои тавсиявӣ вобаста ба фасли сол, ҷашну идҳо ва ҳатто рӯзҳои ҳафта, яъне рӯзҳои таътил муайян шудааст. ва дар бахши пойафзол барои духтарону занон дар баробари иринка ва сланси пӯшидани пойафзоли ё туфли бе пошнаву сабук тавсия дода намешавад. яъне духтароне ки дӯстдори туфлиҳои пошнабаланд нестанд, дар ин китоб интихоб надоранд. дастурамал барои духтарону бонувон пӯшидани либосу рӯймоли сиёҳ, либосҳои нимбарахнаи аврупоӣ, деколте, топи куртаҳои нафису тунукро тавсия намедиҳад. китоби дастурамали либосҳои тавсиявӣ аз сӯи Вазорати фарҳанги кишвар таҳия шудааст ва ҳадафи онро мақомот ҷилавгирӣ аз фарҳанги бегонаи либоспӯшӣ мегӯянд. дар сафҳаи аввали китоб ҳам гуфта шудааст, ин дастур дар тарбияи зебоипарастӣ ва боло бурдани маърифати либоспӯшии занон мусоидат мекунад.